Салом алейкум таҷикёриёлам. Бинем ки амин зана доим дар ҳамаи ҷо вай мекунанд ку чӣ равоншиносон, чӣ мисол ки олимои ислом доимо зана вай мекунанд. Зан дар итоати шавҳар бошад медонем. Зан бисёртар дар аҳли дузахта аст, зан бисёртар гуноҳашо зиёдтар аст. Ин қадар чизо кам буд ки бо омада имрӯз дар асри 21 ҷавоноимон духтаракҳоро мегиранд, болои сухтанам кор мекунанд гуфтиаму гапиточку. Миёранд боз фиребшо мекунанд, сарушто метиҳанд, бо бадтар бадномшо мекунанд. Ки наҳод хта зани хеле аст, зани хеле аст. Чӣ коре ки кунем? Занако ваянд ку мисол да ҳама ҷо занака танқид мекунанд ку, да ҳама ҷо занака пас мезананд ку. Зана махлуқи Аллоҳ таоло аст. Зан махлуқи Аллоҳ таоло аст. Зан мисли мард дар назди Аллоҳ таоло ҳаққу ҳуқуқашро дорад. Бинем ки марда гуфтагие ки дар ҳадиси саҳиҳи Бухорӣ омадааст ки ҳамаи шумо масъул ҳастед ва ҳамаи шумо аз масъулиятон ҷавоб дар назди Аллоҳтон медиҳед. Ин нисбати тарбияи кӯдакон нисбати мард омадагиа. Дар мо фақат чӣ мегӯянд? Зан тарбият кунанда, зан тарбият кунанда. А мард тарбият кунанда нест? Мардам тарбият кунанда. Мард падар аст, тарбият мекунад. Моро падари раҳматӣ ман як кор меомад, дар толи китифаш гирифта дар гирди ҳавлӣ тоб медод. омада дар хона мегуфт модарам ки таомро тайёр кардӣ биёр. Меомад аввал мо айдар пешо зеҳни падарам моро гирифта хоҳарам қати ба навбат моро дар гирди хона тоб медод. Дар гирди ҳавлимон чӣ мекард? Дар гирди толи китифаш гирифта дӯстдорӣ меҳрубонӣ мекард. Мардам тарбият дар назди Аллоҳ таоло ҷавобгар аст. На ин ки модаро кӯдакоро тарбия кунед, модаро ҷавобгар ҳастед. Падаро шумоам ҷавобгар ҳастед дар назди Аллоҳ таоло. Бале. Кӯдак агар беодоб агар калон шавад, модарро гунаҳгор мекунад. ҳамқаст? Бо одоб шавад падар, раҳмат шавад падараш. Доим мегӯянд раҳмат ба падараш, намегӯянд ки раҳмат ба модараш. Мо бояд гӯем ки раҳмат ба волидайни калонкардагӣ. Ин хел бояд гӯем. Доим ман аҳамият медиҳам раҳмат ба падараш. Намегӯям ки раҳмат ба ҳардушон. Модар тарбия мекардай, тарбия дар гардани модар будааста, дидин? Мантиқ қатъӣ дар куҷо аст? Модар тарбия мекардаасту, раҳмата падар мешунавида будааста. Ин ноадолатия. Модар тарбия кунад, кӯдака тарбия кӯдак дар модар бояд саҳми худша зиёд мегузошта. А раҳмата падар мешунавида. Не, бояд ки мо гӯем ки раҳмат ба падару модари калонкардагӣ. Дар ин комментариҳо мехонам, фақат мегӯяд раҳмат ба падар, раҳмат ба падар, раҳмат ба падар. Дар ҳеҷ ҷо ман нахондам ки раҳмат ба модар гуфта бошанд. Раҳмат ба модар ки намегӯем. Ақаллан гӯем ки раҳмат ба ҳардушон, ба волидайн калонкардагӣ, ба волидайне ки ина тарбия карданам, мисол таввул кардан ба динё омад ба амри Аллоҳ таоло ва тарбия карданам ба воя расонидан. Ноадолатия накунед хеле. Раҳмат ба падарашу модарашро нагӯед дар ҳеҷ ҷо. Ҳоло ки модар ӯро 9 модар дар батнаш гирифт, модар ӯро 2 сол маконид, дар ҳеҷ куҷо калимаи модар нависта намешавад, фақат калимаи падар. Бале, падара мо намегӯем ки нанависем, падара бояд нависем, лекин модарам дар бараш бояд бошад ку. Чӣ қадр модар кӯдака дар баташ мегирифт, дар ин мегардонда, кӯдака 2 сол шир мемакондаед, дар ҳеҷ чиз нои модар намемеса дастиам. Бо дар ҳама ҷо танқиди модар. Кӯдак бетарбия калон шавад, модар гунаҳгор, кӯдак агар ки худоя рӯз накунад ягон ҷинояткор шавад, модар гунаҳгор, падар гунаҳгор не. Ин ноадолатӣ аст. Ин дар дини ислом ноадолатӣ. Дар дини ислом ҳардушон дар назди Худованд ҷавобгаранд аст. Ҳам падарам модар. Он ки дар ҳадиси саҳиҳи Бухорӣ омадааст ки падарон масъул ҳастанд дар болои сари ҳамсару фарзандон. Бале. А модар дар ояти Қуръон омадагиа дар сураи Аҳқоф, дар сураи Луқмон ки кӯдака 2 сол шират бимакон гуфтагӣ. 2 сол ки шир метиҳад кӯдака, сари гаҳвора мехезад, бедорхобӣ шабо мекашад. Ҳамқаста? Ширро мехоҳад маконда чӣ намекунад ку мисол? Кӯдака рӯша уск карда шир рӯи кӯдак дар тарафи модара вақте ки мемаконаша. Бале. Бояд ки мо адолатта бояд ки риоя кунем ки дар куҷое ки комментарӣ менависем, нависем ки раҳмат ба падару модари калонкардагӣ. Ё ки гӯед ки раҳмат ба волидайнатон. Ҳеҷ гоҳ модарро ҷудо накунед аз падар. Фарзанд аз модар ба дунё меояд ку. Ҳамқаст? Модар таваллуд мекунад. А чаро калимаи модарро дар бари падар наменависем? Падарро ки нависем, нависем ки раҳмат ба падару модари калонкардагиатон. ё ки раҳмат ба волидайне ки шуморо тарбия кардан, ба воя расонидан. Бале. Набояд ки нодида гирем. Набояд ки модар
то чӣ андоза мо чӣ мегӯянд вай накунем, қадрдонӣ накунем. модаре ки ин қадар заҳмат мекашад, модаре ки мегӯяд ку як шаба ранҷе ки модар кашид бар ду ҷаҳонаш натавон баркашид. мо мегӯяд ку ман шав ғамгин агар духтар бизодӣ, басе дар духтар бошад пайванда шодӣ, басе духтар соҳибтоҷ гардад, ба наздаш писар муҳтоҷ гардад. Не ки мо муҳтоҷ будани писарҳоро дар ҳеҷ ҷо олидагӣ несте ки муҳтоҷ шаванд, не ки хостгорӯро дар назар дорад, лекин эҳтироми модара наистен. вақте ки менависем дар комментарий, модарам дар бараш наистен. бале, фарзанде хай бемодар агар калон шавад, модараш мисол ки монда рафта бошад дар падараш, ёки фарзанде ки мисол ки модараш мисол мешавад, сари фарзанд меравад, модар меравад, кӯдак мемонад. Ин намешавад ки бигӯем раҳмат ба падарӣ калон кардагӣ. вақте ки бо модару падар калон мешавад, вай ҳатман бояд бигӯем ки раҳмат ба падару модарӣ калон кардагӣ. раҳмат ба волидайнат ки туро тарбия кардан, ба воя расонидан. Ин гуна гуфтан дар кор. Не ки падарат наистену, модарат наистен. ин аз рӯи ноадолатист ва аз рӯи ноэҳтиромӣ ва аз рӯи қадр накардани модар аст. бале, модарро қадр бояд кунем, қадрдонӣ кунем. модари ман вақте ки ҷои хубша иваз мекардем, бародарам дар бағалаш гирифта нигоҳ мекарду, мо ҷогаш соз мекардем. хеле писаре ки модар дар бағалаш бигираду нигоҳ кунад. модари ман чӣ қадр хароб шудагӣ буд, баъд бародарам дар бағалаш мегирифта ки мо ҷои хубша иваз мекардем. прости ноша ва чӣ оша. фаҳмидем? модарам ин хел бояд ки ҳамчун гаҳвараки чашм қадрдонӣ кунем ва нависем ки дар комментариё ки раҳмат ба падару модари калон кардагӣ. модарро ҷудо накунем. ман тамошо мекунам, фақат падар аст. модарро дар ягон ҷо намебинем. калимаи модар дар ягон ҷо нест. кане шумо гӯед дар комментариё ки дар ягон ҷо мебинед калимаи модар? ман ин тааҷҷубовар аст. нависем кане дар ягон комментариё хондагием ки калимаи модар навистагӣ бошад дар бари калимаи падар. фақат мегӯяд бар падар раҳмат. надидам дар ягон ҷо гуфта бошад ки бар падару модар раҳмат ё ки бар модар раҳмат. надидам. модар дар бари калимаи падар намебинем ки модар бо ҷудогона дар ҳеҷ ҷо дида намешавад. миннат дорам аз шумо. зинсоноқунатар бошед.